Мегум, чӣ замонае омада, ки дигар не рафиқ маълумаю, не душман. Ҳар касам ба манзалати манфиаташ инсоне аҷоиба. И қарузо мо қатишон хуб будем, фақат чидаю чон монд, даки ҷоиш бад монде. Мега, афтода дарахте, ки ба ғам менолид, ай захми табар ба ҷони ғам менолид. Гуфтам, чӣ касе ба решаат зад табар? Оҳ, гуфто, ки ба зери сояам мехобид. Кош муҳаббататон мисли ҳамин дасту чашм мебуд, ки агар даст захмӣ шава, чашм ашк мереза, агар чашм ашк биреза, даст чашморо пок мекунад. Кош шумо мефаҳмидем, ки моро мефаҳмем, вале ба рӯтон намеёрем. Мо сари дастархони хеле од меҳмони худмон будем. Дурустай, ҳар кас ба худша қадр қимат дорад, не ки бисёре аз шумо худнишонте будем. Мо ба шумо ҳамиқае ки арзиш додана нишон додем, баъдаш фаҳмидем, ки ҳе, ба хок ҳам намеарзем. Амри бошад, ҷуброн кунем хубиёра чанд бору бади.